салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам шумо тандисияту саломат ҳастед ва куҷое набошед. Худо нигаҳбонатон бошад. Имрӯз мавзӯи мо ба мавзӯи муҳоҷирон мебошад, ки бадтарин рӯзҳо дида истоданд дар ҳар кишварҳои Русия мебошанд. бачаҳое ки навор карда фиристоданд, модарон, хоҳароне ки гушнаву ташна, бе кор нест, пулам надоранд. вале дар ин ҷо Путин ки қонунҳо бировард, ягон қонунҳои Путин чаро ба муҳоҷирони мо намерасад. ҳаминро мо биёед якҷоя ташкил созем ва ба гӯши Путин расонем, ки бале яке аз гурӯҳи бисёрии муҳоҷирон ки аз ҳамин шикоятро доранд ва мегӯянд, ки кордеҳон аз онҳо талаб доранд, ки пули патентро супоранд, дар ҳоле ки аз моҳи март то июн онҳо аз пардохти пули патент озод буданд. Патенти бархе муҳоҷирон умуман бекор шудааст. То имрӯз онҳо намедонанд, ки патенташон бекор шудааст ва маҷбуранд аз нав патент гиранд. охир аз куҷо гиранд? Пул нест. яке дар сафароти Тоҷикистон мегӯяд, бо арсоли як навор фиристодаи онҳо як гурӯҳи калони тоҷикон фармони раиси ҷумҳури Русия, ки 90 рӯз пули патентро надоданд, аммо акнун ширкате ки ӯ ва даҳҳо тоҷикони дигар кор мекунанд, аз онҳо талаб карданд, ки гӯё патент бекор шудааст ва онҳо аз нав патент гиранд. охир ин куҷо меравад, дӯстони азиз? дар шаҳри Санкт-Петербург бошад як гурӯҳи калоне, ки дар он ҷо қариби гӯем 100 000 тоҷик кор мекунад. Патент 4000 ҳаст дар он ҷо. барои аз нав патент гирифтан бошад 30 000 пул дар кор. оси 30 000 пул аз куҷо намедонанд, аз куҷо гиранд. касе ба додашон намерасад, на сафорати Тоҷикистон, на сафорати Русия. коршиносон мегӯянд, боз шудани марзҳо ва оддӣ шудани равоҳои мавҷи муҳоҷирон аз Тоҷикистон ва дигар кишварҳо ба Русия сарозир мешавад, чун дар давраи пандемияи коронавирус аксарият аз кору даромад маҳрум шуда буданд. Ташнаи коранд, аммо ба гумон аст, ки бо изҳори назари Путин вазъи муҳоҷирон ва шароити онҳо беҳбуд ёбад. яке мегӯяд, ки борҳо дар бораи вазъи муҳоҷирон гузориш додааст, ки ин бовар аст, ки вазъи муҳоҷирон беҳ нахоҳад шуд. ба таъкиди кормандони сафорат, барои қонунан ба кор гирифтани муҳоҷирон манфиатдор нестанд ва аз ин рӯ муҳоҷироти корӣ ҳоло дар Русия як шакли ғуломдори муосир ҳамроҳ ба ришваторҳои саросарӣ аст. ин вазъият ба суди мақомоти Русия, чунки онҳо аз нерӯи кории кишварҳои хориҷӣ сӯистифода карда аз муҳоҷирон таваҷҷӯҳ мекунанд. бинобар ин набояд мунтазир шуд, ки пас аз ин гуна изҳорот вазъи муҳоҷирон дар Русия беҳ мешавад. баръакс, таври таҷриба нишон медиҳад, ки вазъи муҳоҷирон дар Русия сол ба сол бадтар шуда истодааст. ҳамин хел не, дӯстони азиз? худотон медонед, дида истодаед. бо ин вуҷуд ба пешбинӣ пас аз анҷоми пандемия боз ҳам шумори муҳоҷирони тоҷик дар Русия меафзояд, чунки интихоби дигаре надорад. дар дохил бошад, ҷои кор ба маоши шоиста хеле кам аст. бале дуруст ва хеле ҳам кам аст, ки мақомоти тоҷик мегӯянд, дар Русия ҳудуди 5 миллион муҳоҷирони тоҷик кор мекунанд. аммо мақомоти Русия мегӯянд, ин рақамро беш аз 1 миллион мегӯянд. дар кадомаш бовар кунед? Дар 1 миллион ё дар 5 миллион?
бо вуҷуди сахтиҳо ва музди кории ночир, муҳоҷирони тоҷик нововарии хонаводаҳои худ дар Тоҷикистонанд ва даромади ҳар чорумин хонавода аз кишвар аз ҳисоби муҳоҷирати корӣ аст, аз Русия аст. вале бинед ки дар ин ҷо тибқи иттилои Бонки марказии Русия, муҳоҷирони корӣ дар 3 моҳаи аввали соли 2020 ба Тоҷикистон $359 миллион фиристоданд, ки аз назар ба ҳамин давраи соли гузашта 22.3% кам шудагӣ. дар 3 моҳи аввали гузашта муҳоҷирон ба Тоҷикистон $462 миллион фиристода буданд. бале албатта дар соҳаи коронавирус шуд, вале ҳама касаду бемор шуданд, бекор монданд, вале ҳозир хеле кам аст. лекин барои чӣ ҳеҷ кас ба доди муҳоҷирон намерасад? чӣ кор бояд кард? ҳатман нависед дар комментария.